салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. имрӯз мо дар бораи Абдурозиқ ҳарф мезанем. ба шабака обуна шавед ва мо видеоро оғоз мекунем. як овозхони тоҷик дар Тоҷикистон бо номи Абдурозиқ дар интернет маъруфият пайдо мекунад. Абдурозиқ ҳунарманди тасдиқ шуда нест, аммо истеъдоди сурудани сурудҳо ба тоҷикӣ бо усули рэпро дорад. як муддати кӯтоҳ дар интернет ӯ шумораи бениҳоят зиёди тамошобинонро ба даст овард, ки теъдоди тамошобинони клипҳои ӯ зиёда аз 2 миллион нафар мебошад. Абдурозиқ соли 2003 дар оилаи боғвон дар деҳаи Гиштарбаи ноҳияи Панҷакен таваллуд шудааст. дар кӯдакӣ ӯ аз бемории рахит сахти азият мекашид ва падару модарони оила аз сабаби нокифоя будани имконияти молиявӣ онҳо ӯро шифо дода натавонистанд ва қоматаш хурд монд. дар синни 16 солагӣ ӯ 12 килограмм вазн дошт. ҳоло ӯ 18 сола мебошад. вай дар синни 12 солагӣ ба мактаб рафтааст, зеро муаллимонаш гуфтанд ки ӯ роҳи тӯлонии мактабро, ки дар кӯҳҳо буд, ҷисман гашта наметавонад ва инчунин вазни зиёди китобҳоро бардошта наметавонад. дар айни замон бо туфайли дастгирии молиявӣ ва фарҳанги блоги рэпери тоҷик ба номи Барон яъне Беҳрӯз ӯ барои зиндагӣ дар шаҳри Душанбе кӯшид ва бо талоши наворбардории видео ва сурудани сурудҳо машғул шуд. сирри муваффақият. бораи хешовандон Абдурозиқро ба Панҷакен бурданд ва дар он ҷо бо одамони нав вохӯрданд ва як марди ношинос қадди хурди ӯро дида ҳатто гумон накард ки ӯ миёнаҷавон аст ва суруд хонда метавонад. аммо ӯ ба ин бовар накард ва аз ӯ хоҳиш кард ки сурудро хонад ва аз ин роҳ ӯ ба сурудани суруд истеъдоди худро нишон дод. дар як лаҳзаи ҳунарнамоӣ дар бозор одамони зиёд ҷамъ шуданд, дар телефонҳои худ ба навор гирифтанд ва ба интернет паҳн карданд. инчунин сурудхони ӯро наздиконаш ба навор гирифта дар YouTube сармоягузорӣ карданд ва мардум ӯро дар муддати кӯтоҳ шинохтанд. ногаҳон як репер бо номи Барон ӯро дар интернет дида ба назди падари ӯ рафт ва аз Абдурозиқ хоҳиш кард ки ба пойтахти Тоҷикистон рафта ҳамроҳ видео навор гиранд. инчунин Барон пас аз муоинаи табибон муайян шуд ки Абдурозиқро табобат кардан мумкин аст то ӯ боз 40-50 сантиметр дарозии қад кашад. ба як калима мо гуфта метавонем ки Абдурозиқ ситораи нав дар соли 2019 ва дорои имконияти азим ва рушд мебошад. агар бо забони русӣ ва англисиро омӯзад, метавонад бо истеъдоди худ тамоми ҷаҳонро ба ҳайрат оварад. Абдурозиқ бисёр марди боодоб ва ширин сухан мебошад. клипи оҳанги дилизор дар муддати кӯтоҳ 1 миллион тамошобин гирифтааст. наворҳои расмиу тавассути канали Авлод Медиа бо шарофати Абдурозиқ паҳн карда мешавад, ки бештар аз садҳо ҳазор муштарӣ пайдо кардааст. азизон, бо ҳамин тавон ба шабака обуна шавед ва навигариҳои навро аз Абдурозиқ дар ин шабака интизор шавед.